салом арз мекунам ба ҳамаи онҳое ки лаҳзаҳо моро тамошо доранд. Баъд аз танаффуси 2 ҳафта ман Шаҳлои Гулхоҷа ҳозирам ки ба шумо хабару гузоришҳои ҷолиби радиои Озодиро бирасонам ва ташаккур мегӯям ки шумо пайваста хабару гузоришҳои моро тамошо мекунед ва ҳамкорони мо аз 4 гӯшаи Тоҷикистон ва ҳамчунин ҷаҳон талош мекунанд ки хабару гузоришҳои ҷолибро пайдо кунанд ва ба саҳми шумо бирасонанд ва бархе аз ин хабару гузоришҳоро мо дар барномаи имрӯзамон ҷой додем ки ҳамагӣ баъд аз 1 соати дигар тақдими шумо мешавад. дар ноҳияи Вахш дар 3 рӯз наздики 10 нафарро боздошт карданд. ин боздоштаҳо ба чӣ муттаҳам мешаванд шумо дар барнома метавонед ошно шавед ва агар бихоҳед бидонед ки дар Тоҷикистон чӣ нави автобусҳоро бандубаст мекунанд ва сокинони кишвар дар кадом нави автобусҳо аз ин ба баъд метавонанд савор бишаванд, пас барномаи моро ҳатман тамошо кунед. бароятон муфассал маълумот хоҳем дод ва ҳамчунин аз он хоҳем гуфт ки масъалаи допинг дубора доғ мешавад ва ин дафъа кадом варзишгари русро ба истифодаи допинг муттаҳам мекунанд. бо тафсил бароятон хоҳем гуфт ҳамагӣ баъд аз 1 соати дигар. ва ҳамчунин тазоҳуроти беш аз 10,000 нафар дар Киев ва ҷустуҷӯи афроди бенишоншуда дар пайи суқути ҳавопаймо дар Эрон аз мавзӯъҳои дигари барномаи имрӯзи мост. ва ҳатман хоҳем гуфт ки чаро як ҷавони 19-сола бехату савод мондааст ва орзуи деринаи ӯ чист. ин яке аз гузоришҳои дигари барномаи мост. албатта боз чанд хабару гузориши муҳим низ дорем ки баъд аз чанд лаҳзаи дигар тақдими шумо мешавад. фаромӯш накунед шумо метавонед моро дар Озоди видео YouTube ки канали махсуси мо ҳаст тамошо кунед ва албатта пахши мустақими барномаи мо дар сомонаи радиои Озодӣ www.ozodi.org метавонед шумо онро бубинед. барномаи мо ҳамагӣ баъд аз 40 дақиқа дигар тақдими шумо мешавад. ҳамаи шуморо мо мунтазир ҳастем.